додгоҳи дар вилояти Москав рӯзи 30 ноябр қарор кард ки Каромат Шарипов як фаъоли муҳоҷирон аз Русия ихроҷ шавад. додгоҳи Либерский Каромат Шариповро ба нақзи қонуни буду бош дар Русия айбдор кардааст. вазорати умури дохила дар вилояти Смоленск ба хулосае омадааст ки ҷараёни ба шаҳрвандии Русия пазируфта шудани Шарипов ғайриқонунӣ сурат гирифтааст ва эътибори шиносномааш бекор гардидааст. Решение суд Бологдаге подает депортацию казани иностранный гражданин Республики Таджикистана. Копия қарор дараст вақта мо ва албатта обжалovat мекунем, чунки ва ягон бор паспорти гражданин Таджикистон гирифтаги нестанд. Прописка шудаги бошадам ва ҳама шудагиам. Асоси паспорт бояд бошад ку. Ва 25 соли рафтаги нестанд, зиндагӣ кардаги нестанд ҷанда. наздикони Каромат Шарипов мегӯянд таи 10 рӯз бо ӯ мулоқот карда наметавонанд. ҳомиёни Каромат Шарипов бовар доранд ки шикоят аз болои қарори додгоҳ метавонад аз ихроҷи ӯ ба Тоҷикистон ҷилавгирӣ кунад.